салом алейкум бонувони азиз. тарзи духти киртаи имрӯзаи мо киртаи миллии тоҷикии худмон мебошад. духтаракои намон хата кашидум. ҳозир ба шумо мефаҳмонам ки чӣ хел кардам духтаро. духтаро ай сабабе ки клиент попросид кард ки пиштак муростак биёя, ай ҳамин сабаб ман иҷара намезанам. иҷара 9 сантиметр гарлавинара монда отметка мондам духтарако хушро. Инаҷа 22 сантиметр китфора отметка мондам. Инами хел хат кашидам. 3 сантиметр поён фуромадам духтаракои хушро. Инами хел рост кашидам. баъдан чӣ кор кардам духтаро? Остинам гуфт кушодар биёя. дарозии остин ҳақ 1 сантиметр ай боло 1 сантиметр ай поён ҳаққи дарза гирифта. ини хел хат кашидам духтарако. ай ҳами китфе ки 22 сантиметр мондам то амиҷара 27 сантиметр отметка мондам. обхват грудира ёфтам духтаро. 2 сантиметр ҳаққи дарза монда духтарако. инаҷарам отметка мондам. ан ай ҳами остин хат кашида нами хел полукруг омадам духтаро. иҷаша трапеция мондам духтарако хушро. барша 10 сантиметр задам барое ки лави доман кашол наёя. рости гапан ҳами сразу 10 сантиметр мезанам, дига намезанамаш. 10 сантиметр монда духтаро полукруг омадам. духтарако хушрӯ мешава ки айна иҷаш изор кунем. фақат ин ки изор як дарз қатӣ меояд духтаро. як чизи дигара фаромӯш накунам бугум ки тарафи пеша 3 сантиметр ине тарафи пеша 3 сантиметр чемпиш духтаро зиёд гирифтем ки ай сабабе ки пеши бар ки киртара ки бардошт пеши кирта боло нарава. ай ҳамин сабаб тарафи пеша 3 сантиметр духтаро зиёд гирифтам. духтаро ина пешаки мо утюг меояд. духтаро ина гарлавинара ёфтам дарози пешака. ина духтарако ина хел хат кашидам. ине чима вай аверлок задам астараки киртама духтарако. ина мобайни қада пешака ёфтам. ине утюг карда мобайна ёфтам. дар ҳамин рости мобайн ине астарака мондам часпондам бо ба фрузелинои астатка қатӣ часпондам ки вақти духтан исоса нашава. акнун духтарако чӣ кор мекунем? ин ҳами хел ба ҳамин хати ручка кашидагимон ҳамин хел строчка рафта. баъд ира мебурида мепартоем. астара сини дуран тоб дода строчка мерем духтаро. духтаро ина астарака духтем ай сини ростанагӣ сини чапанагӣ гардонда ина строчка рафтем. баъдан иҷара клейка монда духтаро дарза мустаҳкам кардем. ина ай тарафи ростанагиш духтаро. ина ай тарафи ростанагиш. акнун чӣ кор мекунем духтаро? ини шероза духтаро гирифта дар пешакаш аввал клейка утуг қатӣ мечаспонем ҳами хело. баъдан дар рӯи ҳами строчка мерем духтаро. оли пиштака баъдан пиштака мечаспонем духтаро барое ки шерозмо мустаҳкам бия дарзмо аккуратно биёя. рости аввал мо шероза мечаспонам баъд пешак пиштака баъд рӯи ҳам монда баъд мечаспонам духтаро. ина шероза аввал дасти рости гап духтам клейка қатӣ намешава. аввал дасти духтаро духтам баъдан ҳарди тарафи ҳами шероза строчка рафтам. ина духтаро ай сини дуран ни строчка рафтам духтарако. баъдан чӣ кор мекунем? ай сабабе ки пиштаки духтаром та ростак меоя ҳозираш таки боша қада инами хел монда пиштака инами хел монда ҳами китфора ҳами хел 1 сантиметр и тараф 1 сантиметр и тараф духтаро строчка мерем. ҳозир ба шумо бо нишон медиҳем ки чӣ хел баъд пиштака рост мекунем. духтаро иниҳе остина ба пешака пиштака часпондем. дарза сини оқиб утюг кардем духтарако. духтарако ба шумо гуфтам ки пиштаки мо 4 кунҷа меояд. чӣ хел мекунем духтаро? ини ай ҳами пиштак дарози гарлавина 2 сантиметр ман зиёдтар гирифтам. ина акнун чӣ кор мекунем? ина астарака гирифта духтаро ай сини дарун анами хел духтаро монда анами хел дарун инами хел медузем духтаро. астара и сини чап чӣ хеле ки астараки киртара пешакам чӣ хел ай сини ростанагӣ медузем сини чапанагӣ то дода медузем строчка мерем. ҳамирам ки боша ҳамон хел ай сини ростанагиш духтарако инами дарзи росте ки ҳами остина духтагим анами хел рост строчка мерем духтаро. астарака сини қафо гардонда сини дуран гардонда бо инам хел 4 кунҷа рост строчка мерем духтаро.
духтаро, ина аз тарака часпондем аз сини пӯш. Ба хости клиент 4 кунҷа гуфтем та пиштакам рост так биёяд 4 кунҷа. Ине духтарако. Инем хел строчка рафтам. Аввала чапанаги ба рустанаш гардондам. Инем хел строчка рафтам духтарако хушро. Ина ҳозир аз сини пӯш нишон метим. Ина духтаро. Инай пӯш. Дарзмо. Ана акнун духтаро сари остина таҳ карда, дар сари остин шероз мечаспонем, баъдан қада медузем, дарза сина оқиб уту карда, лави домана нигаҳ мекунем. Агар ки кашол ки набоша, лави доманам аверлок зада медузем духтаро. Духтаро, ина киртаи мо омода шид духтарако. Ина пешаки мо. Ина остинои мо. Фақат дар вақти духт камтар изменение шид духтаро, аз сабабе ки остинаш камтар короткитар шид. Клиент хост ки остин дарозтар шава, ҳамин сабаб камтар материали однотонни сирх дохтемаш духтаро. Камтар да камера розвитар метова, а так по цвети ҳамин яй сирхай. Ине духтаро. Ина остини мо, ина тайкаши мо ягон ҷош кашол нест духтаро. Ина остини дигареш духтаро. Ина ҳозир пӯша нишон метим ба шумо. Ина пушташ духтаро ба хости клиент рост так омад 4 кунҷа. Ина духтаро лави доманаш ягон ҷош кашол нест духтаро. Ина осона какай дар давоми 2 соат ё ки 3 соат ҳамин киртара ба бурӯкушқатӣ омода созед.